ҳавлии фурӯшӣ дар маҳаллаи Чортуд, ноҳияи Синои шаҳри Душанбе, поёни политехникум мебошад. ҳозир суроғашро нишон медиҳем. аз ин тараф донишгоҳи политехникӣ, аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи Шарора. хонаи фурӯшии имрӯзамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. 2.5 сотиқ замин мебошад. дӯстони азиз, 6 дар хона дорад. падъабой таъмир шудагиай бо барқ ва об таъмин мебошад. ҳуҷҷатошам ҳамаш 100% аст. дӯстони азиз, фишори обро ҳозир ба шумо нишон медиҳем. фишори об баланд аст. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. дар наздикиаш ҳам мактаб аст, ҳам масҷид, ҳам якчандта мағозаҳо. аз дарвозаи Чортуд то ҳавлии ҳамагӣ 1.5 километр. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ҳарду рақам WhatsApp доранд. аз номи канали Дом TJ зан зада пурсон шавед. марҳамат, навормона шуруъ мекунем. ин даромадгоҳи ҳавлӣ мебошад. дӯстони азиз, замини ҳавлӣ дар ин ҷо. ҳаммом, ҳоҷатхона, амборхона, якум ҳуҷраи истиқоматӣ ва аз ин дар медорем боз 5 ҳуҷраи дигар асту дар тақхона ошхона кардагиянд. даромадгоҳи бино дар ин ҷо 2 ҳуҷра асту зинапоя барои баромадан ба дуи мошина ва фаромадан ба таххона. дар дуи мошина дӯстони азиз боз 2 ҳуҷраи дигар аст. инам ҳуҷраи истиқоматӣ мебошад ва ин ҳаммом. дӯстони азиз, умедворум маҳмедодем, ки ҳамаи монтажи барқи дар хона кардагӣ аст. хона ба пуррагӣ падъабой тайёр мебошад ва биное бо ғишти пухта бардоштагианд. ин чизро хотиррасон мекунем. як ғишт чиндагианд дӯстони азиз, бениҳоят босифат. ва ин бошад ҳамом аз дӯстони азиз. ҳавлиро харидорӣ карда, албатта ки ман ҳамин тарафро маҳкам мекунем. дӯстони гиромӣ, марҳамат дӯстони азиз, ман ҳамин тақхона мебошад. аз рӯи нақша бояд ошхона шавад.